эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳури тоҷикистон ошкоро ҳизби мамнӯи наҳзати исломиро ба барангехтани ҷанги дохилӣ муттаҳам кард ва гуфт аъзои ҳизб мехостанд дар тоҷикистон мазҳаби бегонаро таҳмил намоянд. эмомалӣ раҳмон рӯзи 19 ноябр ҳангоми суханронӣ дар ҷаласае ба муносибати 25-мин солгарди баргузории иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ дар тоҷикистон дар вилояти суғд мухолифони собиқи давлатро ба он муттаҳам кард ки бо дастури хориҷиён кор мекарданд. эмомалӣ раҳмон гуфт баъзе доираҳои манфиатдори дохиливу хориҷӣ аз ҷумла раҳбарони собиқ ҳизби террористӣ ва экстремистии наҳзат ва хоҷагону маблағгузорони онҳо ки ташаббускори ин ҷанги бародаркуш буданд барои ноил шудан ба ҳадафҳои нопоки худ яъне ба сари мардуми мо таҳмил кардани мазҳаби бегона ва бунёди давлати исломӣ ба оташ равған мерехтанд. матни комили суханронии раиси ҷумҳурро расонаҳои давлатӣ нашр карданд. иҷлосияи шӯрои олӣ ки эмомалӣ раҳмонро сари қудрат овард соли 1992 баргузор шуд. дар ин иҷлосия ки аз рӯзи 16 ноябр то 2 декабр дар қасри ба номи саидхоҷа урунхоҷаеви вилояти суғд сурат гирифт, вакилон эмомалӣ раҳмонро раиси шӯро интихоб карданд. ҳарчанд ҳадаф аз иҷлосия хотима додан ба ҷанги дохилӣ дар тоҷикистон буд, аммо баъд аз он муноқишаҳо авҷ гирифтанд ва ҷанг 4 соли дигар идома ёфт. дар ин иҷлосия тарафҳои даргир фармондиҳони фронти халқӣ ва иттиҳоди нерӯҳои мухолифин бо ҳам даст доданд, савганди бародарӣ ва оши оштӣ хӯрданд, аммо баъд аз хотимаи иҷлосия даргириҳо дар минтақаҳое ба мисли водиҳои вахшу ҳисор зиёд шуд ва ба дигар минтақаҳои тоҷикистон кӯчид. эмомалӣ раҳмон дар идомаи суханронӣ дар ҳузури аъзои ҳукумат, вакилони парлумон ва дигар меҳмонон аз мушкилоти солҳои ҷанги дохилӣ ёдовар шуд ва гуфт, ки дар он замон раҳбароне ҳамкор мекарданд, ки мехостанд ду иншооти азими Тоҷикистонро ба дигар кишварҳо бифурӯшанд. дар он айём раҳбароне низ буданд, ки ба хотири манфиати худ нақшаи ба давлатҳои дигар фурӯхтани охирин имкониятҳои иқтисодии кишвар аз ҷумла нерӯгоҳи барқи обии норак ва корхонаи алюминийро кашида буданд, омадааст дар матни суханронии раиси ҷумҳур. эмомалӣ раҳмон номи ҳеҷ яке аз ин раҳбаронро набурдааст ва ҳам нагуфтааст, ки иншооти муҳими Тоҷикистонро ба кадом кишвар фурӯхтанӣ буданд. дар ҷанги 5-солаи Тоҷикистон, ки аз соли 1992 то соли 1997 идома кард, 150 000 нафар кушта шуданд, беш аз 1 миллион нафари дигар паноҳанда шуд ва 55 000 кӯдак ятим монд. ба иқтисоди Тоҷикистон беш аз $10 миллиард зарар расид. эмомалӣ раҳмон дар идомаи суҳбаташ гуфтааст, ки бо печидатар шудани авзоъ дар ҷаҳон ва шиддат гирифтани рақобат миёни кишварҳои абарқудрат, афзоиши хатароти терроризму экстремизми ҷаҳонӣ, таъмини амният ва ҳифзи суботро ба масъалаи аввалиндараҷа ва ҳаётӣ дар Тоҷикистон табдил додааст. аммо мунтақидони ҳукумат мегӯянд, ки эмомалӣ раҳмон, ки унвони пешвои миллатро гирифтааст, бо баҳонаи таъмини амният дигарандешону мухолифони сиёсиро саркӯб мекунад.